салом бинандагони хабартиҷӣ, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. муш дар хонаи Меҳринигори Рустам, овозхони ҷавони тоҷик, 2 диплом, шиноснома ва асноди дигарашро хӯрдааст. Меҳринигори Рустам, ки аввали моҳи равон донишгоҳи миллии Тоҷикистонро бо дипломи сурхи ҳуқуқшиносӣ хатм кард. ӯ нақл кард, ки чанде пеш дар сомонаҳо дид, ки маблағҳои мардеро муш хӯрдааст ва ин барояш хеле хандовару боварнакарданӣ буд. Рости гап бисёр хандовар буд, бовар накардам, ки ин чиз изҳор дошт. Меҳринигор ва афзуд, ки баъди 2 рӯзи ин ҳодиса худаш низ ҳадафи тахрибкории муш қарор гирифтааст. ба иттилои овозхон, муш 2 диплом аз Донишгоҳи миллӣ ва Консерваторияи миллӣ, шиноснома ва дигар ҳуҷҷатҳояшро хӯрдааст. ӯ аввали моҳи равон дар саҳифаи фейсбукаш аз хатми Донишгоҳи миллӣ бо дипломи сурх хабар дода изҳор дошта буд, ки дӯстон нисбати таҳсилаш дар факулта таъхир буданд ва ӯ ба ин мартаба расид. ранги сурх рамзи муваффақият, талош, зафармандӣ ва сурхрӯвиву сарбуландӣ аст. гирифтани дипломи сурх рӯҳдоди муҳиме дар ҳаёти ман аст. аз тамоми устодони кафедра миннатдорам, ки ба сохтагирашон маро мутахассиси риштаи ҳуқуқ карданд, навишта буд Меҳринигор. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. ба ки мақбул шуда бошад, лайк монед ва албатта нависед, ки дар комментария барои чӣ, агар дар квартира зиндагӣ мекарда бошад Меҳринигори